Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалон дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дорен дӯстон, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кардан кӯмак мерасонем. ассалому алайкум бонувон занҳои хонашин. имрӯз ман шуморо ба кор даъват мекунам, яъне кор дар ширкати Фабелик мебошад. дар ширкати Фабелик зиёда аз чанд ҳазор занҳои тоҷики мо кору фаъолият карда ва соҳиби маоши хуб гаштанд. пас марҳамат, ширкати Фабелик беҳтарин ширкат аст. 25 сол мешавад дар рӯи ҷаҳон кору фаъолият дорад. пас шитобед, рақамҳои дар рӯи экрана буда занг занед. ба шумо корро меомӯзонем. регистратсия обучение бепул аст. хоб дӯстон, хонаи фурӯшии навбатӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа. мероҳе ки мебинед, роҳе ки ягон 50 метр то 50-60 метр то даруни анами хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. 50 метр то раҳи калон маршрутҳои 54 ҳамҷа меоянд дӯстон. канечкаи 54 кӯҳнагиш мегӯянд, мақсад мефурӯранд то сари роҳ дастхона. хоб дар пеши ин хона мақсад магазин, мактабам ҳаст. ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, 4 сотиқ замин, обши 6 дар хона, об свет доимӣ дӯстон. ана ҳамин хона асоси даромада як ба навор мегирем. 4 сотиқ замин гуфтем. хоб сари роҳ да якум хона дӯстон, меҳмонхона. панҷ ба се дӯстон, квадратш муайян нест. хонура мақсад мегӯем ки 5 ба 3 аст. хоб инҷо дӯстон ду хонаи дарун ба дарун аст. мақсад инахи исш дурмандагӣ мақсад дига хеле печка хонун шпаклёвка кардаги мақсад тамом. ду хонае ки дарун ба дарун. хоб аз тарафи дасти рост як хонаи калон дигар мешавад дӯстон, размераш 6 ба 3 ба навор намегирем. хоб ростак як хонаи дигар 5 ба 3. ростак мерем дӯстон, як хонаи дигар 5 ба 3. ремонтуаш мақсад пешин аст дӯстон. хоб инҷо ҷои кат, инҷо душевой дӯстон, инҷо ҳоҷатхонаи заминӣ ва ҷои мақсад ҳезумхона, дидонхона, площадкаи калон. дарахти мевадиҳанда ана ҳамин хона аст дӯстон. ҳавлияш мақсад калони рост. як бочкае ки мақсад дополнительниам дорад дар боло. об, свет гуфта истоданд ки мақсад доимӣ аст, шаҳрӣ.
خب آن همه خیلی خانه دوستان یک بار دیگه تکرار میکنیم. خانه قرار دارد در ناحیه فردوسی، جماعت چیمتپا، 4 сотиқ замин, обши 6 дар хона, обсиве доимӣ. Нархи ин хона дӯстон 400 000 сомон бо муомила дорад. алиш ба ягон замин аз тарафи гулпарвар гипразем мешавад дӯстон. аз тарафи ин хона мақсад сум мешавад ё ки аз тарафи шумора мақсад сум ягон хона бошад. хоб номерҳо барои тамос 940 40 40 52 ватсап ҳаст. дар анами номерҳо метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. ҳатман маълумоти пурраша соҳибхона медиҳад дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доред дар номерҳои мо муроҷиат мекунед, ҳатман кӯмак мерасонем.